Э духта, безор кади, ранги саг воре меҷа ки тамом мо ҷудо шудем. Дига мара на бинавис, на занг биза, на сообщение, илтимос, занг зани рои ки давай. Оли амихе? О, намихе. Ҳоли иста ман тра чӣ кор мекунам? Алло, салом алейкум. Аминҷа военкомате? Дунё ро бин, дунё ро бин. Мебахшед, чӣ пурсам? О, майли, пурс, пурс. Ани шумо чӣ корая нагуфте? Ман? Короче, гӯш кун мара. Ин домора дидӣ? Сета дом яхелай ку, 16 тачка. Ҳамёра ман худам бардоштагиюм. Ну, мошиное ки тагждай ку, дар 50 фоизаш қариб бо ай хидмай. Мақсад, ака, таъриф намекунам. Ман хидмао ҳами даромадам дар як моҳ то 5-6 ҳазор долларай. Ҳами хурда хов мерам, шогирдо фақат кор мекунам, фаҳмидӣ? Хай, таъриф намекунам, ҳамон хайр даромади ман. Короче, инам хеле, илтимос, даромади мара беғарзи тишка гуфтагӣ нафаҳмид. Я соат гуфта будӣ, 2 соат те либосои ман ҷа, ман туй рафтастам. Чо кай ту? Долбоёб сан, долбоёб сан, долбоёб сан. Салом алейкум, таға. Ваалайкум. Сози, хубӣ? Меша. То аэропорт тахима тоқа чанд сум мебарӣ? 50 сомон. 50 сомон? Сумкама чӣ? Када мепула? Агари сумкара бар, ман худам айқафо ба маршрутка меом, али. Агара музикаша гӯш ки, кайф мекунӣ.